бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. санаи 19 августи соли равон асосгузории сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат кадрҳоеро ки ба вазифаҳои пурмасъул дар мақомоти суд, прокуратура ва сохторҳои қудратии кишвар таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақомоти суди олӣ, прокуратураи генералӣ, сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати мудофиа, қӯшунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои қудратӣ кормандони ҷавону ботаҷриба ва корозмуда ба вазифаҳои масъулиятнок таъин шуданд. зимни мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба вазъи зудтағйирёбандаи ҷаҳон ва авзои минтақа, таъмини волоияти қонун, мубориза бар зидди ҳама гуна қонуншиканиҳо ва дигар ҷиноятҳои фаромилӣ бо таҳлилу мисолҳо ибрози назар намуда супоришҳои мушаххас доданд. сарвари давлат аз кадрҳои ҷавону болоёқат талаб намуданд ки онҳо бо таҷрибаи андӯхтаи худ ва бо истифода аз шароити муосири таъмин намудаи ҳукумати кишвар корро дар самти мубориза бо ҳама гуна қонуншиканиҳо пурзор намоянд, ба кор бо ҳисси баланди масъулият муносибат карда барои ҳалли мушкилоте ки монеи пешрафти соҳаҳои вобасташуда мегарданд, аз худ қобилияти хуби ташкилотчигӣ нишон диҳанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз таъмини адолати судӣ, баррасии шаффофу одилонаи парвандаҳо, мубориза бар зидди хариду фурӯши замин ва қонуншиканиҳо дар ин самт, таҳким ва ҳифзи сарҳади давлатӣ, мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, пешгирии қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фаромилӣ ёдовар шуда, таъкид намуданд ки кадрҳои ҷавону болоёқат бо назардошти таҳдиду хатар ва ҷиноятҳои замони муосир пайваста омӯзанд ва бо истифода аз технологияи муосир сатҳи донишҳои тахассусии худро баланд бардоранд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону масъулини сохторҳои мазкур оид ба бозомӯзии кадрҳо, интихобу ҷобаҷогузорӣ ва тарбияи кадрҳои ҷавон аз ҳисоби занону бонувон ва ҷавононе ки донишҳои мукаммали замонавӣ дошта ду ва ё зиёда забонҳои хориҷиро медонанд, дастуру супоришҳои мушаххас доданд. поквиҷдонона, содиқона ва бо масъулияти баланд манфиатҳои миллату давлатро аз ҳама манфиатҳои дигар боло гузошта, бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат хизмат намоед, иброз доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар анҷоми мулоқот. идомаи барнома дар кохи ба номи устод Лоиқ Шералӣ иди касбии кормандони соҳаи тиб бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақиби хубу хотирмон таҷлил гардид. ҳамасола тибқи муқаррароти қонун дар бораи рӯзҳои ид рӯзи 18 август дар саросари мамлакат ҳамчун рӯзи бузургдошти Шайху Раис Абуалӣ ибни Сино ва кормандони соҳаи тиб таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар таолори кохи Лоиқ чорабинии идона бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб баргузор гардид. дар чорабинии муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ иштирок дошт ва сухан гуфт. зимни суханронии хеш Парвина Нақибӣ қайд намуд ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи солимии аҳолиро яке аз бахшҳои муҳим ва самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ унвон карданд ва дар тӯли 13 солаи даврони истиқлол он ба тадриҷ рушд карда бо дастгирии ҳукумати мамлакат садҳо муассисаҳои замонавии тиббӣ бунёд шуда, онҳо бо навтарин таҷҳизоти ташхисию табобатӣ ҷиҳозонида шуданд. аз ҷумла дар доираи бунёди иншооти ҷашнӣ ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо маблағгузории буҷети вилоятӣ бинои замонавии табобатӣ мавриди истифода қарор гирифта, имсол дар назди таваллудхонаи шаҳри бинои иловагӣ ки бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз аст ба истифода дода шуд. соли ҷорӣ як шифохонаи хусусии дорои 15 кат ва дастгоҳи томографияи магнитии резонансӣ
сохта ба истифода дода шуда тармими 6 шӯъба ва муассисаҳои тиббӣ ба итмом расид ва таъмиру тармими 16 муассисаҳои тиббӣ идома дорад. ҳамаи ин тадбирҳо аз ҷумла таъмини ҳидояту вазифагузориҳои пешрӯи муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳандозии татбиқи стратегияи ҳифзи солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, дигар барномаҳои соҳавӣ, заҳматҳои ҳамарӯзаи кормандони соҳаи тандурустӣ ба он нигаронида шуданд, ки ҳамватанони гиромиамон умуман ҷомеаи имрӯзаи мо солим бошанд. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ба заҳмати ҳамарӯзаи кормандони тиб хоса дар давраи хуруҷи бемории вогири коронавирус арч мегузорад ва хотираи онҳоеро ки баҳри солимии ҷомеа ҷонфидоёна талош варзиданд гиромӣ медорад. барои рушди соҳа коҳиш додани норасоии кадрҳои тиббӣ аз ҳамаи имкониятҳо кор мегирад. дар идомаи чорабинӣ як гурӯҳ пешқадамони соҳа бо сипосномаҳои раиси шаҳри Панҷакент қадршиносӣ карда шуда ба иштирокчиёни ҷамъомади идона барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорони шаҳр пешкаш карда шуд. аз ҷониби комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент кормандони соҳаи тиб бахшида байди касбияшон қадрдонӣ карда шуданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. ҳамасола дар сартосари Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 18 август ҳамчун рӯзи табибон таҷлил карда мешавад. бо иқдоми Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб дар толори беморхонаи марказии шаҳр чорабинии идона баргузор гардид. дар чорабинии мазкур раиси Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода иштирок ва суханронӣ намуда ҳамаи кормандони соҳаи тандурустиро ба муносибати рӯзи касбияшон табрик намуданд. ҳамчунин барои ҳавасманд намудани кормандони соҳаи тиб ба якчанд фаъолон сипосномаи Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. инчунин ба 10 нафар кормандони ин соҳа шаҳодатномаи ҳизбӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва дар фазои тантанавӣ супорида шуд. дар ҳафти чорабинӣ сардухтури беморхонаи марказии шаҳр Раъно Абдуллоева баромад намуда ҳамаи кормандони беморхонаро ба рӯзи иди касбияшон муборакбод гуфта қайд намуд, ки ҳар яки мо ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати кишвар ҳама саъю талоши худро баҳри пешрафти соҳаи тандурустӣ ва гулгулшукуфоии Тоҷикистони азизамон равона месозем. ҳамчунин аз ҷониби кормандони Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тиб дар беморхонаи кӯдакона ва дар муассисаи давлатии хонаинтернати пиронсолон ва майбонии шаҳр бо иштироки кормандони Кумиҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент кормандони соҳаи тандурустиро ба муносибати иди касбияшон муборакбод гуфта аз ҷониби Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сипоснома сарфароз гардонданд. касби табибӣ яке аз касбҳои пурифтихортарин, волотарин ва бошарафтарин шуморида мешавад. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалин дараҷаи сиёсати иҷтимоии ҳукумати Тоҷикистон ба шумор меравад. дар 10 солаи охир соҳаи тандурустӣ бо маром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Моҷон Холов. мулоқоти навбатии гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо сокинони ҷамоати деҳоти Хурмӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи тарғиботии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо сокинони маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамъиятҳои деҳот идома дорад. ин навбат чунин мулоқот бо сокинони ҷамъияти деҳоти Хурмӣ баргузор шуд. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Саид Юнусӣ, мудири шӯъбаи тарғибот ва ташвиқоти Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Улуғбек Ҳусейнов, сармутахассиси бахши кор бо ҷавонон ва варзиши
шаҳр Беҳзод Муҳаммадӣ дар суханрониашон таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба мавзӯъҳои муҳими рӯз аз ҷумла пешгирии гароиши ҷавонон ба ақидаҳои ифротӣ, даст задан ба худкушӣ, хушунат дар оила, никоҳи хешутаборӣ, омодагии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави таҳсил, истифодаи босамари замин ва зиёд намудани майдони кишти такрорӣ, омода намудани даъватшавандагон ба хидмати ҳарбӣ ҷалб намуданд. Дар ҷараёни соҳбату мулоқотҳо байни аъзоёни гурӯҳи тарғиботӣ ва ҳозирин дар атрофи мавзӯъҳои зикршуда муколамаи озод сурат гирифта, ба саволҳои онҳо аъзоёни гурӯҳ ва раиси ҷамъияти деҳоти Хурмӣ посух гуфтанд. Бояд қайд намуд, ки чунин мулоқоту вохӯриҳо дар дигар ҷамъиятҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр низ идома дорад. Гузориши Сабрина Акрамова ва Талабшод Тошев. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо дарсҳои истироҳатӣ хушу бо фароғатро хоҳонем. Хайр.